табиати Тоҷикистон фарогири олами бойи ҳайвоноту наботот буда, тибқи феҳристи нашршуда беш аз 2000 намуди ҳайвоноти сутунмуҳрадору бесутунмуҳра ва 5800 растанӣ мавҷуд аст. Яке аз масъалаи асосии зимни таҳияи китоби сурхи Тоҷикистон дар он аст, ки олимону ниҳодҳои гуногуни илмӣ ҳамаи онро мавриди омӯзиши дубора қарор медиҳанд. дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон конференсияи илмии амалӣ бахшида ба масъалаҳои ҳифзу омӯзиши олами ҳайвоноти ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки олимону мутахассисони донишгоҳи миллӣ, донишгоҳи омӯзгорӣ ва олимону мутахассисон аз Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардида истодааст. Ва дар ин конференс масъалаҳои ҳифзу омӯзиши гуногунии биологии, ҳифзи ҳайвоноти нодир, набототу растаниҳои ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи маърузаҳо баррасӣ мегарданд. Ва яке аз масъалаҳои муҳим ин таҳияи нашри нави, яъне нашри севими китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Ва айни замон аз тарафи олимони Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нашри севими китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия гардида истодааст. ва тибқи талаботҳои иттиҳодияи байналмилалии ҳифзи табиат, яъне китоби сурх бояд ҳар 10 сол пас аз нав яъне таҷдид карда шавад, таҳият карда шавад ва дар муддати 10 сол чӣ тағйиротҳо ва кадом намудҳо нодиру камёб шуданд омӯзиш ва таҳқиқ карда мешаванд ва дар нашри нави китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда мешаванд. омӯзишҳои солҳои охир нишон доданд, ки дар баробари андешидани чораҳо ҷиҳати ҳифзи олами биологию зоологӣ дар натиҷаи равандҳои табиию омилҳои таъсири инсонӣ бозбинии он зарур аст. ҷиҳати баррасии масъалаи мазкур тӯли 3 соли охир дар мамлакат чандин экспедитсияҳои муҳаққиқон сурат гирифта, ҳамчунин дар ҳамоишҳои сатҳи гуногуни ин масъала баррасӣ карда мешавад. ин навбат дар факултаи биологияи донишгоҳи миллии Тоҷикистон олимони соҳа ва мураттибони китоби сурхи Тоҷикистон ҷиҳати нашри навбатии китоби сурхи Тоҷикистон ва раванди ҳифзи олами ҳайвоноту набототро баррасӣ намудаанд, ки беш аз 20 маърузаи илмӣ мавриди муҳокима қарор дода шуд. воқеан ҳам олами ҳайвоноту наботот дар рушди ҷанбаҳои экосистема нақши муҳим дошта, занҷираи он ҳамбастагии табииро дорад. аз ин рӯ инкишоф ва паёмадҳои таназзули он ба ҳаёти инсон таъсири бевосита дорад. маҳз омили мояи ҳаёт будани ин занҷира зарурати омӯзиши бештарро талаб менамояд. дар ҳамоиш муҳаққиқон иброз намуданд, ки қабул шудани санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ дар ин самт ва татбиқи барномаҳои давлатии гуногунсоҳа имкон фароҳам овардааст, ки тадбирҳои маҷмӯӣ ҷиҳати ҳифзу таҳкими олами ҳайвоноту набототи Тоҷикистон андешида шавад. ҳамчунин дар ин раванд боз ҳам тавсия ёфтани тадқиқотҳои илмии назариву амалӣ зарур мебошад. интишори нави китоби сурхи Тоҷикистон имкон медиҳад, ки ба олами флора ва фаунаи мамлакат аз дидгоҳи нав муносибат карда шавад. Баҳораи Давлаталӣ, Садриддини Карим барои хабар.